صبح خیر тамошобинони гиромӣ. ман нав пасудаҳояш штам бо стиркаи либосаш офтоб кардан дар кор. хуб имрӯз чӣ нақшаҳо дорем? имрӯз мехоҳам амин яхдона пурра холӣ карда, тоза карда, порядок карда монам бисёр чизоша гирифтан дар кор. ва ҳатман ин плитая мехоҳам штан. плитая мешӯем, вая мешӯем, тифала мешӯем. озир рафтем аввал ҳамин мӯи нилуфара бофем, баъд биём офтоб кунем, як шодамонам рафтем хони гармак дороем. имрӯз ҳаво ҳамахел безеб, ҳамахел ҳаво хунук, ҳамахел ҳаво гирифтагӣ. вай умуман гӯем ҳаво ҳамахел ҳасте ки хиёласт ки фақат хоб равӣ. сиёҳуша ман нав ба зур хоб хондам. ман ҳамин вайфай бисёрро мепурсанд, ман ҷуда часпондем ани куҷо. вайфай мо телеком технологи 180 сомон ҳар моҳ месупорем мо. ва рости гап як ҳафта шуд ки қариб намедонам чӣ байхел вайрон шудистае, чӣ шудистае. умуман гӯем шаб то саҳар интернет набуд. бо саҳари телефон кардем, гуфтан устон нестай, пагоҳ мерад. бо телефон кардам, катишон ҷанг кардам, гуфтам охи ман да интернет дар корай, барои ҳамин тез гуфтам ягон усторо икнен. бо телефон кардам, усто мерата, лекин бо баъди обед ман ҳоли ҳатто видеоя загрузка кардагӣ нестам, ҳеҷ кор кардагӣ нестам. шояд монтаж карда шудам, бинам ки интернет нест. гуфтам хай пайдо мешад, бо саҳари баъд загрузка мекунам. саҳари хестам нест, бо вақти субҳона кардан бинам бо нестай. умуман гӯем ман хел гаранг кардагам интернет. шавҳарам саҳар кати хеста хела вай карданшам. ҳамун симоша кофтану исусу кардан, гуфтан яке нағз мешад ки яке хока нағз наштак. хел интизор ки кай усто мебиёд, видео загрузка кардан дар кор, ҳамаша ҷобаҷо карда қариб бегоҳи рӯз мешад. баъд мемонам чӣ видео. мана нилуфара моша бофтем, каниям бо пушташа гардана ҷунона. ана мехел якта бофтамша. нилуфар ябура ҳама закулкоша овардай. красавица штай. нилуфар беяд амин моҳош калта дароз бисёр ҳастай. агар ки якта мехел беҳчи бофамша айнҷаҳош мебурад, ай пешош мебурад, моҳошам хела рушда пешашда, ман дилам танг мешад. барои ҳамин ҳаракат мекунам ки хел майда бофамша, то ки пеши чашмаш моҳош наравад. ҳама вақт дута мебофтамша, барое ки уқа намебуромадак моҳош. бози аз сабаби ки камтар саросима ҳастам, ошхонаи ҷамъ кардан дар кор, барои ҳамин якта бофтамша тамом. свет киштагиай барои ҳамин торикаи мо сиёҳуша хобондем гуфта бари ҳавай. хилинг нахӯрдистем ҷунона? ман вайда тифалда каме уксус андохтам ва об андохтам ки то ки хушрӯб тоза шавад. бисёр аз тамошобинон мепурсанд ки тифалтона чӣ хел тоза мекунед, чӣ кати тоза мекунед. дарунаша уксус кати тоза мекунам, бернашам хел фери кати мешум тоза мекунам. тамом. ва ҳозир инҷода бо плитая ман гел молидам, ҳал шакида мондамша то ки каме исад, ҳамон равғану ҳама чиш об шавад. ва мегузарем инҷа холодильника ҳозир тоза мекунем. ана ҳамин аҳвол аст холодильники мо. чӣ хел ҳаст манам хел нишон додистам, ягон чизаша нагирифтам, ягон вай накардам. ҳамҷо истода ҳозир ҳамаша мегирем мо порядок мекунам. мехоҳам ки намедонам рости гап дараш айн тараф ҳай каме неудобни ҳастай, хай он қадар бисёрам неге, камтар хай неудобни ҳай гӯем, намедонам
мегӯм ки дараша айн тараф монем, яъне ихел кушода шавад, ози аймо айн тараф кушода мешавад. Намедонам хай ози истифода бурдан гирем канем. Қутиҳои дараша низ тоза кардам, хушк кардам, ман хеле тозаак шудан ва мани полкаҳошу низ шуштам чихел тоза шудаги ҳамаш нағз ҳарсияш. Ва ман хеле вайдо ай мағозаи фикс прайс ман хеле вай гирифта будам барои яхдонай. Ман инҷа настеге мана барои яхдон барои ваям мешавад, масалан болои стол дамода истифода бурдан. Хай бедораш кун. Ҳозир мекушои мемонем. Ман якташа мондагӣ будам. Ба ман маъқул шуд ва банҷа дута дорад я пакет ва инаша низ ҳозир мемонем. Мана хел шуд, мана чихеле ки мебинед ва безебиш ҳамин ки бинед чихел ровна нестай. Ман инҷошта камтар, инҷошта камтар, инҷошта камтар мондагӣ ҳастай. Мана ин болоштам хел мондам. Нағз беҳад ман якта ҳамҷода танҳо мондагӣ будам, ба ман маъқул шуд. Масалан ягон банка мемонӣ, ягон ширагон чи мемонӣ мечакат вай мекардам, хел мегирифтаму, мешуштаму, хушк мекардаму, богаштам хел мемондам тозаҳаки хушрӯ. ҳозир ясе дигарша ваяд низ шушта хушк кардан дар кор, баъд инҷада парфтан дар кор. Ана михел ҷобаҷо кардам. Чихеле ки мебинед тамошобинони гиромӣ, яхдони ман фақат ҳамин кондитнерое ки кришкаш сабз ҳаста ай ҳавай ҳастад, беҳад удобни, масалан зверобойварени, чеснок, хеле чизои мани зиёди каду ҳамаша дар ҳамин андохта, кришкаш маҳкам. Бовар кунед яхдони ман ягон хел бу намекунад, кришкашона нағз маҳкам мекунам, мемонам. Лекин агар кам хел гирем ана ин каду пиёз катия, агар бе кришка бошад ё ки ҳам хел салафанда бошад, яхдонам хел бу зер мекунад. Лекин яхдони ман ҳозир ягон хел бу намекунад. Инҷода фақат гароху, колбасаву сир, маслаҳоя, майонеза монда. Инҷода бошад ҳамин зверобою ҳам хел чизо. Ва инҷа полкаи калон, то ки банкаҳо ҷо шавад, гуфтам мондагӣ аста. Ҷо якта капустая мехоҳам, вай капустая вай кунем, салат кунем. Ана мехел ва ҳозир акнун инҷада ҳозир ина низ плита низ тоза мекунем. Инҷа гулкарама тоза мекунем, медӯшонем, тафтонда мепазем. Ва инҷада пекински капуста ҳай мехоҳам майда карда контейнерда гирифта монам яхдонда барои черепахамо. Мана тифалам хел тоза шуд дар наш. Ва инҷада ман гулкарам мондам. Гулкарам ҳозир пазад духовкада мепазем. Инҷада шӯрбо ва инҷада 20-30 тухм овардем. Ва инҷада бо кабутие низ майда кунем барои авқот. Ва нахфуд 1 кило дар мустаче луби наш нахфуд тар кардан дар кор ва мош барои мастоба. Ҳозир ҳама ино ҷобаҷо кунам. Имрӯз рӯзи шанбе, ай шанбе бозор рафта харид карда омадан. хуб, тамошобинони гиромӣ, ман ҳама короя кардам. Бинед чихел плита тоза, ҳама ҷо тоза. инҷода гулкарам. ҳозир ҳамун гулкарама ҳамроҳ тайёр мекунем.
Özüm hamma mahsulot уже girifte tayyor kardam. Ona man inda meğin juda gist ba fikri man inda mahsulot şa tayyor mekriyem vayda Gulkarama me andozemu taftonda memoni. İnce de anladın o zaman satırın sıramı ediyorum. Ana Mikhail tamoshabinoni giromi Gulkarama tayyor kardem. Ana Mikhail Gulkaram va yashta tuxum, kame shir, ord, namak, murch tamom. Va Mikhail Gulkarama kame jushondemu, andixtemu va bo kame diga mayonez andixtam shaki toki ba mazza shabad. Va hozir rosti gap kirishgacha pusham yoki napusham guftesda ham xil monemsha avval kani voy va boloshda peshkash tayyor shudadan boloshda kami sir mepushem ba ay sibyo ay тамошобинони гироми ана Михаил тайёр шуд ваймо Гулкарамимо ин тарафаш хе чапа кардамша нимаш галти ним дигаш истад ба иношам хел кусок гирифтам методен бурда гирен барен Нилуфар бетоқат гир бар методен бурда ха биё махдум бармо рафтем Нилуфар бетоқат ман торт мехӯрам михолаш торта гуфта мана Михаил лайкаде мана торт омад нон ҳеҷ чиз наовардем умничкаи ман мо инҷа Гулкарам кати сер накардан бо кӯдако умуман гӯем Гулкарам нахӯрдан он қадар баъд вай гуфтам ки картошка мепазам бо шавҳарам гуфтам ки бисёр тарак кунем то ки манам хӯрам гуфта барои ҳами каме бо картошка сирх кардам манҷуда бо андохтам дуюм партия майли шозӣ инҷа сеюмаш манинаш тайёр шудагӣ ҳаста уже барум хӯрдан гиранд то ваё сирх шуданаша мебарен ё ваз бинаё канис ё уж инҷа шиштай майн хӯрне хӯред шапа бича шумай съёмка кунам майли шози ғалтида всё уже билен чиқад тайёр шуда шуда
نزنیشه ایسی بیارشه با ایسی تا بشته خودش میتونه ده حالی ایستا پاچه تا برداره کسی هاوش بینین چه خیلی برداره آستا آستا جانونا ایخی سخت باشه پاچه تا بردار آستا من شام کنم من یه مامان بیا من ترزیم کنم ماما نه یه ماما картину видите картину не сразу такая тоже انا میخوال تماشا بینانی گرامی سپایسم ویدیوی امروزه ما انا میخوال شد همین که ویدیو با آخر رسانم خیر تا دیدار آینده در پناه خدا باشید